Бародаро, мошин Атеко 2015, дизел, Атеко 13 17 метроксиан, 300 000, 300 000. Хай, маълумоти пурра намегирем. Хай, дизел диде ки кор бошад, шумо главный нарх бошад шуд. Дальше дигар Атекоҳоям ҳозир як дидам дида гузарем. Ҳозир ман ина 300 000 гуфтам. Агар вай бошад, сахт срочно ҳамин нархошо, пулош ваяш дар кор маъқул бошад, нархош, номерша гӯята, номерша хай вай мекунем, коммент ба менависем. Рафтем Атекои дигар. Атекои наводи 2014, 370 000 гуфтам, 12 тон борбардорӣ. Агар 2014 маъқул бошад, агар шумо ҳатман комментарий нависитон, номершона бо вай мекунем, шумо ҳатман мерасонем. Рафтем Атекои дигар. Ҳамаша кӯта кӯта гӯем, барое ки як нархаш дакор, солаш дакор, шумо ҳамин чиз дигарош гидду аёну чағ задан, чағ заданош сони, агар ки маъқул бошад. Дигар рафтем Атекои навбатӣ, арӯи дархост ҳамаш. Мана Атекои тентовый, инам 2014, механика будааст, 360 000 гуфтасиянд, боз савдо мешавад. Мана ин тентовый гуфтем, тентовый. Ха, яке агар чӣ хеле ки гуфтасем, ини ҳамин даҳкор шавад, агар номери се мегӯедтон, саюм номери се коммент бинависитон, номераш даҳкор гуфта, мо номери ҳамин одама ман шумо коммент ба нависта мемонам. Рафтем Атекои навбатӣ. Вай дигарош маҳкам будааст. Ҳамин видео фақат кушодагиш, соҳибаш ҳозир будагиша ман шумо мепатам. Рафтем Атекои навбатӣ. Ана бояти дига ёнашанги, инаш 2015 аст, инам 360 000, инаш тентовый, инаш холодильник. Агар ҳамин вай бошад, номери чор нависитон комментария, номери чор, мо шумо номершона ёфта медиҳем, иншоаллоҳ. Якти дига Атеко 2015, мотораш 19, 380 000 гуфтан. Ваи Атекои тентовый 380 000, боз савдо мешавад. Рафтем Атекои навбатӣ. Ҳамаш кӯта кӯта маълумоти зарурӣ. Ана Атекои навбатӣ, инам тентовый, инам тентовый, 2016, 380 000 мешудааст, ин боз савдо мешавад. Мотор 1924, 1924. Рафтем Атекои навбатӣ. Атекои навбатӣ, Атекои холодильник, 2014 аст, 216 000, боз савдо мешавад. Агар яке ҳаминаш маъқул бошад, агар нарх хош каде, коммент ба ҳатман нависитон, номершона ёфта медиҳем, иншоаллоҳ. Рафтем последний Атеко. Ябо бинем, чи дараш кушода бошад, агар боз вай мекунем. Так, ин ман будааст, Атеко не, 2014, автомат, 19 нависаги. Хулас, ҳамин Атекое ки ҳаст, весь бозор ба ҳамаша видео кардем. Бародаро гуфтанд, ки Атеко, Атеко, Атеко гуфта, чандта комментарий нависам. Атеко ҳамаша снять карда, мана шуҳова партов досем алойда, якумин када, якумин запрос ба ҳамба. Агар ки вай бошад, маъқул бошад ҳамин формат, ҳатман классу подписка аз хотир набуротон. Мана, агар дархост бошад, навистон. Рафтем, шавад агар ҳозир Спринтер, нашавад Портер ба. Короче, ҳарӯи дархост 2000 то 2005 грузовой Спринтер заказ шуд, яъне ки фармоиш шуд, наёфтем. Бинобар ҳамин вай намекунем, обзор намекунем. Агар ки вай бошад, агар шоба срочно сахт зарур бошад, Спринтера конкретикада вай ба комментарий дархост монитон. Хуб, рафтем Портерҳо. Ана омадем Портеру Бонго бозор. Вагон, 2016, Кия Бонго се, 135 000 гуфтан, ҷоӣ шудааст, дигар савдо намешавад. Хайр, номери телефоншон 998 02 02. Мана, ҳатман занг зиндон яке, агар нарх маъқул шавад. Мо рафтем салон ба. Обшивка тарафи шофёр, рангош родной будааст, намуди салон, спалкаш нест, потолок тоза, руль обычный. Так, бисмиллах, 228 ҳазорта нишон додост пробегиша. Кондиционер, обогрев, подогрев, ҳама чиз как штик. Ҳай, сиденьяҳо, Сиденья ҳои, агар аҳамияти магар сиденья ҳо не, този наз, ба ғайр аз мани сали ва ҳаман хай, ҳамаш родной. Ман намуди бирка, намуди бирка, баллонои пеш полный пачка. Мана рахоша дидостум, рахои ини заводской ҳай. Так, намудои бортои пушт, баллони пуштам, протекторш топпа този, зур. Тарафи ини ваянда оцинковка ш нав, оцинковка нав задагӣ, ящикчаҳош ҳаст. Баллони пуштанда протекторош тоза ҳай, запаска шандиам ҳамту дигар ҳаст. Тарафи ини пассажирка обшивка ш хай сали хӯрдашавӣ дорад. Ман инҷа офтоб агар нагирад, агар офтоб гифтост, худаш маълум. Ҳозир маълумота бо сони ини камераш вайша надидим, камерача ини вайшам ҳай, задний видаш. Маълумот бояд такрор кунем. Вагон 2016, 998 00 02, 135 000 последний, яъне ки дигар савдо намешавад. 92 998 00 02. Мана ҳатман занг зада савдо када гиртон, шояд шоу маъқул бошад. Бонгаи навбати 2019. Мани номерчаи бинтон: 92 900 01 89 ё ин ки болонгиш 92 995 00 19. 155 000 кисям, дигар савдо намешавад, ҷои шудааш. Ин дафъанги видеоҳо баъзе баъзе ҷоҳои шудаша мегӯем, ҳамба ҳайрон нашаведон. Бонго 2019 вагон, агар мана маъқул шавад, ҳатман занг зиндон. Рафтем салом ба. Намуди обшивки тарафи шофёр, ин обшивка ҳош ини худаш хай камтун ваҳош ҳаст. Мана намудои салон, салонош мандаринча, потолоко тоза, спалка ш нест, спалка. Руль мультируль. Пробег аша агар бинемага, бисмилла, 138 ҳазорта нишон додааст. Анҷа кондитсионер, обогрев, подогрев, баҳош, приборош конкретный ягала худаш зёр вай кардаги. Намудои бирка, агар яке ягон кас ба дакор бошад, кодиша мезанем, мебинем. Обшивки, обшивка ваи тарафи баллони пеш, протектороша бинтон, чӣ хел зӯр. Муина эсиншанда ваяша, ящикчаша, протектори баллони запаска шам, ини пушташ, ини баллони запаски пеш, ҳамаш зӯр. Оцинковка ҳош, оцинковка ҳош топа тоза. Майнаш барои майна вай кардам, ки барои ман ин чиз бачокча. Манам ҳайрон шудам дафъа, ки ин хеле каш зифта. Ин барои экология будааст, барои экология, яъне ки выбросайку, ини выхлоп выброс мекардиги, вайша тоза мекунад. Хай, рафтем. Обшивки тарафи пассажирка, мана намудои салон. Салоншо гуфтем мандаринка, торпедаҳо, торпедаҳо хай камтар вай ҳай, сахмӯле камтар ҳай, чаққагӣ. Ҳозир маълумотро ба такрор мекунем. Вагон 2019, 92 995 00 19, 155 000. Бонгосе вагони, срочно занг зантон, дигар савдо намешавад. Агар мана вай бошанд, дастгирӣ мекардоштам. Ҳамин номерба спамить кунтон ябо яҳо мегӯям, ки чо телефон намеша аваятон каналтон ба срочно ҳама. Ман ҳамин ҳамина номершо поин ба мемонам: 92 995 00 19. Спамить кунтон, шабу нист меша, фарқаш не, ябо фаҳмад, ки киҳо дидост. Рафтем бонгои навбатӣ. Вагон 2015, Портер ду CRD 133, 92 998. Алами харидагӣ бо рафт барои проверка кадосиям мошина ҳай када. 92 998 00 02, 2015 гуфтем, 114 000 гуфтан, ҷои шудаш, дигар савдо намешавад. Рафтем салон ба. Намудаи обшивки тарафи шофёр, электропакет, центр замоко ҳай. Намудаи салон, сиденье спалка ш ҳаст, потолоко тоза, мультируль. Ин мультируль скорость эва 152 та нишон дод. Боз кондитсионер. Обогрев и вай ҳай, боковинка ҳай, скорость механик, намудои берка, намудои берка. Мана, 2015 нишон додагӣ. А инҷа балони пеши, протекторош беҳтарин. Ганда сахт давом досам, мане ки харида бурафта. Бачокчаша ини, балони пушт, протекторош тоза, оцинковка ҳош нав, оцинковки навозадагӣ. Ини бортҳои пушта намудаш, запаска ҳай гуфтем, балони пуштам протекторош зӯр. Тарафи пассажирка торпедаш, ваяш, обшивка ш тоза, торпедашам тоза, ба ғайр аз як ду мана ин ҷанги. Сиденье ҳошам як назар ба тоза, сиденье як назар ба тоза. Ҳозир маълумотро такрор мекунем. Хуб, маълумотро такрор кардасем. Вагон 2015, 998 92 998 00 02, 114 000 ҷои шудаш, дигар савдо намешад. Агар мана маъқул шуда бошад, дигар ҳатман занг занед то на ҳамин ба. Хуб, рафтем партия навбатӣ. Партия навбатӣ вагон 2016, CRD 133, 125 000 кисам, боз савдо мешавад. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замок о ҳай. Так, намудои сиденье, спалка ш ҳай, потолок о тоза, намуди руляш обычный. Агар калид бошад, агар кани, 414 ҳазорта пробег аша нишон додааст. Инҷа кондитсионер, подогрев и сиденье, обогрев и боковинка ҳаст, скорость механик шиштаӣ, скорость механик шиштаӣ. Намудои берка, мана намудои берка, протектори балонои пеш тоза. Так, намудои борти пуш, ящик чаш ҳай, оцинковка, оцинковка, ини борт нав, оцинковка нав. Хуб, запаска ша ҳозир мебинем. Запаска ша дидем, запаска ҳош нав, запаска дорад. Обшивки тарафи пассажирка, торпедаш тоза, торпедаҳо тоза, сиденье ҳоям ҳамто дигар тоза, спалка ам тоза чекада мондагӣ. Ҳозир бо ява маълумоти такрор мекунем. Вагон 2016, 78238, 125 000 кисам, боз савдо мешавад. Портери CRD 133, портер 2. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.